пас аз як моҳ хитой маҳкам мешавад. соҳибкорое ки махсусан дар русия ва дар тоҷикистон кор мекунед, хуб гӯш кунед. Имсол мисли соли гузашта нест. ҳоло дастафка агар русияро гирем тақрибан аз 25 то 35 рӯз аст ва пештар соҳибкорон мешуд ки дар аввалҳои январ борҳои баҳориро заказ мекарданд ё ин ки дар аввали март ҳам заказ кунанд, дар 12-15 рӯз мегирифтанд. Имсол бошад ба куллӣ дигар аст. албатта соҳибкорони ботаҷриба аллакай борҳои баҳории худро заказ карда истодаанд. Склади моро чӣ хеле мебинед? Бор кам аст, чун мо ҳам аз ҳисобе медонем ки мӯҳлати дастафка ҳоло дароз аст. зуд борҳоро ҳаррӯзаш то ҳар рӯз равон карда истем. Инчунин дар охириҳои сол махсусан дар Хитой тахфифҳои калон аз тарафи заводҳо мешавад ки агар шумо ҳамин имкониятро аз даст надода борҳои худро харед, ҳам арзон меғалдад, ҳам дар аввали сезон борҳои баҳории шумо рафта мерасад. Нафарҳое ки мехоҳед ки ба Тоҷикистон, ба Русия бор равон кунед ё ин ки борҳои арзонро аз Хитой пайдо кунед, мо барои ҳам дастафка кардан ва ҳам пайдо кардани борҳои арзон ба шумо кӯмак мекунем. Метавонед ба ин рақамҳо муроҷиат кунед.